Алейкум ҳамватанони азиз, ина хостум ба шумо як хабар расонум. Оиди ҳам духтараке ки озода буд қати Ислам Гусейнов гап зад, ёрдам пурсид картара монд ку. Оид да ҳаму бора гап задани будам, уя мошенникия, у одам ягон муҳтоҷ надорад, да дасти мошеннико ғалтидагия. Ана учаш ана ай операция бромага домудаш қати бачаш операция каган роиш каган муҳтоҷи сум надоран. Ия мошенникия, ия занага мошенник буда, да дасти мошеннико ғалтидагия, тарсондаган, ҳамура видео када маҷбур кадаган. Чӣ хеле ки ман гуфтам ки хеле ҳам хеле роҳ ҳаёт гирифтаган. И бара натиҷаи ти хеле мардума гумроҳ набар, и да сум ҷамъ кунем, у да сум ҷамъ кунем, бас кунем, заибат каде қати талбандагитон мардума хурдана ягон чи ҷамъ накунен. И мошенникия доказат мекунем ки мошенникия сум пум ҷамъ накунен. Да дасти мошеннико ғалтидагия. Атак бигири хонаводаш ягон чи қарздор нестай, состоятельная, ягон грамм ниёз ба пул надора ҳамура. Ана и духтарака маҷбур кадаган. Ид мехези э мардако киҷо шиди бо талбандаги ҳаму барои блогиро, барои ҳаму муҳоҷиро карта мекушоед мардакои баномуз. Мошенникира шумо ай ҳақиқат фарқ накунед. Киҷо мехезе шумо блогер мешен. Вақте ки ман мехезем гав мезанам инами чиз дурӯгӯя мошенникия мардум намефаҳма бовар накунен, шумо мехезен сразу пул ҷамъ мекунен. Ҳамун духтарака кадоми ёрдам мекунад ку қабул нестай хайраш. Ия дурӯгӯя и бовар накуне ҳархи блогера ки мехезан сразу хчуно баномус мегиран, картави мекунанд, талбандагӣ мекунанд. Кадоми баномуса ҳам блогер бигира худаш ҳам як чизра нофаҳмида мехезен хтона хели гарени геракл баномус мегирен. Баномус ки бошен ёрдами хтона расонен. ухи мардума талбандагӣ кадаку безор каден. ам блогеро шумо безор кадаген. я чизра нофаҳмида карта мекушон. агар таг тортона пурсан пеш вай чикор буд, чи хели состояния мегирен, видеош мекунен. мардум ба номи парвардигор инами чизода шумо бовар мекунед ку не ки бисёрш большинствош мошенникия. инами занагда ман мехоҳам ки шумо хайр накунен. барои ки рӯзои наздик ҳақиқат мебурояд. чӣ хели буд, чӣ хели набуд, и чӣ ба и хели шид, да дасти киё ғалтидагия, чӣ ба и кора кард, шумо мефаҳмед подробно. не ки илтимос гапи барадара ё ки дигара гӯш када бунаге ки мо мардум ба номусем ёрдам мекунем. не ия мошенникия, и занак я мошенника. хуш нашам мегум, инами хидма меқапам. не ки бовар ки ҳами моҷиро шумо да дилам ба номи парвардигор месӯза ки ман ин корора мекунам. инами барада хез я видео кард, барои гапи барадане дигарам куна, барои любой одам ман претензия дорум. инами гадогира талбандагира хитона ширин нишон додана бас кунен. раст ки ту ҳақиқата ай мошенникӣ фарқ намекунӣ, дами подробно намедонӣ, нахез карта якаса намон талбандагӣ накунен, заибат кадаген. нами шумо ҳамин муҳоҷира сразу муҳоҷир да мечаспе, муҳоҷир да мечаспе, талбандагӣ мекунед. шумо я талбандаен, бо мегӯм ҳамин кадоми карта мемонед талбандаен. нами занак ки конибодума яки ҷо буд, ҳамун занак озода мошеннико да ғалтидагия, бо мегӯм и роҳи фребаи мошенникия. хонаводаш қати як бор гап зане суроғ кунед, состоянияш чӣ хеле, боқӣ дар ҳамони ало боше.